амрико рафтанӣ, аммо намедонӣ чӣ гуна грин-картаро пур кунӣ ва маблағ мумкин ки надошта бошӣ. Пас ба як бародари тоҷики амрикоӣ муроҷиат кун, кӯмак мекунад. Салому дуруди бепоён. Бародарони гиромӣ, ман ҳозир як видеонавора мемонам. Як шери нари Тоҷикистон ки дар Амрико қарор дорад, вобаста гирифт ки касе ки агар ки ягон кӯмак лозим аст барои пур кардани лотареяи грин карт, ҳатто маблағам надошта бошад, кӯмак мекунад. Ман ҳозир мемонам саҳифаашро дар тикток, марҳамат, мактубаш кунед, нависедша. Ба фикрам кӯмактона мекунад ва албатта ки савоба мегирад. ҳатто гуфт ки маблағи $1 ки бояд пардохт кард, меспорадшам. Ва албатта ки ман аз шумо аввалаш хоҳиш мекунам ки илтимос бо эҳтиром, бо ширинзабон катиш ҳамсӯҳбат шавед ва як талош накунед, чунки мумкин ки бисёр одамон нависанд ва ҳама мумкин ки ҷавоб дода натавонад. Хоб ба ҳар ҳол ҳатто мумкин ки 10-50-100 нафарам ки мумкин ки хоб худаш бо сумаша спорад. Хоб сумашам ки агар ки наспорад, ҳеҷ гап не, пур карда ба шумо метиҳад, аммо $1 шо худтон ё ки пардохташ кунед, ё ки ба ягон кас садақа кунед. Зиндаву сарбаланд бошед. Кош дар байни мо тоҷикон ин гуна нафарро зиёд шаванд. Зиндаву сарбаланд бошед. Ки як шери аҷдодон дар ёдам омад. Гар бар сари нафси худ амири мардӣ, бар кӯру кар ар нуқта нагирӣ мардӣ. Мардӣ набувад фитодаро пой задан, гар дасти як фитодаро гирӣ мардӣ. Салому алейкум. Ана ки ҳози гӯ ки салом алейкум бародаро, касе ки масалан ба тоҷики аки даъват ки гӯ ки касе ки грин карта истифоданӣ аст, марҳамат кунед, ба ман муроҷиат кунед. Ман ройгон албатта ки кӯмак мекунам, ягон мушкиле нест. Як эълон ки ман видеоя дар саҳифа худам ҷо мекунам, мумкин ки ягон кас нависата ана як кӯмак мекунӣ шуна. Марҳамат. Салому алейкум бародаро, ман метавонам шумода ёрдам кунам. Бепул грин картатон пур кунам. Аму $1 ки метен, амуро ман метавонам худам тиям. Анде ки ҳамин бачаҳои тоҷик дар Америка бисёртар шаванд. Ному насаби чӣ там навис, чӣ меган? Ники ман тракерай, метавонед дар ҳамун ничкаи ман нависен. Ман дар шумо номерои WhatsApp-ам метиҳам, баъд связ мекунем ва дар WhatsApp-ам мепарсем даниятона. Тамом, ташаккури зиёд. Ана ин гап да ман ба худои хеле условиҳо ягон кас ба гарда намегирад. Ана ми мард, мана целую твои, как говорится, пешонита буса кардам бародар, зинда бошед. Гап нест. Чашмам камтар, хеле зрени офтоб наздикай, то барои очки мепӯшам, да? Мушкиле нест. Ронандаги та давом Ҷа тебарда. одамое ки иштирок кардестан айморам пур кунед. Гап нест. Мада нависен, ман WhatsApp ман номеромо метам. Тамом. Ман ин видеои шуморо мегираму, чиз мекунам, дар саҳифаи худам ҷо мекунам, ники шумои болочко менависам, ана ва хулоса як борга хоҳиш мекунам, касе ки мардуми Тоҷикистон марҳамат, агар ки хоҳишманд бошад, албатта ки ба ҳамин бардар як мактуб рӯӣ кунед. И ройгон ха $1 тоҷикистониё ба фикрам меспоранд, ха ба ҳар ҳол ана ройгон пур мекунад. Ана ҳар як тоҷик кош ҳам хеле фикр кунад, кош як ҳар як тоҷик хеле даъват кунад, бача садқаи шумо шавам, дарди шумоя ман гирам не.